салом алейкум. Умедворум ҳама каса хуб ҳастед. Дар шаҳри Кӯлоб чӣ хабаре ҳамат медонед. Боем бетараф нашавему чанд қадар итонем кӯмаки худро расонем. Дар рӯи экран мебинед шумо Душанбе Сити Алиф ва Сбербанк ҳар чанд қадаре ки маблағ ҷамъ шуд бурда дар дасти мардуми осебдидааш мерасонем. ва чӣ гуфтанем ба мардуми Кӯлоб, ба сабр бошен. ҳар чанд қадаре тонем кӯмак аз дасти мо биёя, мардуми тоҷик мекунем ва умедворам ки видеоро паҳн мекунед. шахсоне ки кӯмак карда метавонед маблағи самгузор шаванд. шахсоне ки наметавонед видеоро гирен сторис кунед, дар зери ҳамин видео коммент дӯстотонро даъват кунед ва ҳамин видео ба дигарон роҳӣ кунед. аз мо фақат як дуо мебиём, биём каса дуо кунем. шахсоне ки аз дунё гузаштанд дархшон ва шахсоне ки дар беморхона ҳастанд шифои комил ёбанд. умедворам ки бетараф намешед мардуми тоҷики тоҷдор. алло нигоҳбони ҳамаи шумо.